салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтиҷи. Имрӯз мо дар шаҳри Душанбе бозори Саховат Панчшер омадем. Дӯстони азиз, видеомон пурра истифода бурдагӣ меблиҳои истифода бурдагӣ мешавад. дӯстони азиз, ҳама вақт мо такрор мекунем, як подписатсия карди тукмачаи 96%, 90% одам бе подписка, бе обуна тамошо мешаванд. дӯстони азиз, ҳамаро дастгирӣ кунем, як тукмачаи сирха зер кунед, баъдан тамошо кардан гиред. ягон чи дар кор боша, ягон бозорро рафтан дар кор боша, дӯстони азиз, комментариёмон нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. аз шумо боша якта лайк. дӯстони азиз, мо сар кардем, рафтем. ассалому алайкум муштариёни муҳтарам, ҳамватанони азиз, дуруд ба канали Нархтиҷи. хоб аз шумо аввал миннатдор барои дастгириятон. хоб марҳамат, имрӯз мо дар бозори Паншер хоб аз сар мекунам аз мебелҳо, аз стенка имрӯз насиб боша сар мекунем якум. хоб ман аз стенка истеҳсоли хоб Хитой қариб 4 метр зиёдтар, хоб нархаш 3000 сомонӣ ҷои мешудагиашай барои доставка ё установка бо муштари мо муомила мекунем. ба ғайр аз катҳои 2 нафар хоб мерафтагӣ, двухспальни кроват меган, аз спальни гарнитурай баъзе вақт мешавад ки хе шифонероша мо ҷудогона мефурӯшем. хоб 2000 сомонӣ. матрасаш матраси пружинӣ. ба хоҳиши муштарӣ мо метавонем ки матрасашро иваз кунем. хоб двухспальни кроват, матраси медицинский истеҳсоли Тоҷикистон 2000 сомонӣ. шифонери 6 дара 2000 сомонӣ. 6 дара шифонер дар шаҳри Душанбе, дар бори дига ҳам такрор шавад, дар шаҳри Душанбе дастрасӣ ройгон то назди хонаи истиқоматӣ ҳавлиҳо дастрасӣ. агар барои установкаш гӯянд, қатъи муштари мо муомила мекунем. баъзе мебелҳои мо ҳам доставка ҳам установка доранд, баъзеаш фақат доставка доранд. бо муштари мо муомила мекунем. спальни гарнитур хоб иборат аз шифонери 6 дара, оина, 2 дона тумба, хоб кровати двухспальни, матрас бо хоҳиши муштарӣ, кадом матраси хом бошад вобаста ба сумаш монда мешавад. марҳамат. хоб нархаш 5000 сомонӣ. обши комплект ҷудогонам фурӯхта мешавад. муштари агар хоҳишаш бошад, ҷудогонам фурӯхта мешавад. муштариёни муҳтарам, шифонери 6 дара 2 дари байн оина дорад. марҳамат. хоб 2000 сомонӣ нархаш. 2000 сомонӣ. тахташ истеҳсоли Қазоқистон, Россия дар ҳолати хуб қарор дорад, истифода бурдагиянд ва 2000 сомонӣ бо муомила мешавад. шифонери 4 дара 2 дари байнаш оина, хоб 1200 сомонӣ бо муомила дорад. марҳамат. стенка истеҳсоли Тоҷикистон, аз як тарафаш шифонери 2 дара, аз тарафи чапаш барои ягон посуда, ягон чойнук пиёла мондан 1000 сомонӣ нархаш. 1000 сомонӣ. столу стул хоб барои ошхонаҳо. марҳамат. иборат аз як стол ва 4 та стул барои ошхонаҳо дар фасли тобистон. марҳамат. 800 сомонӣ нархаш. дар шаҳри Душанбе бурда расониданаш ройгон то назди ҳамун корхонаша, истироҳатгоҳашай. марҳамат. бале, стуло, курсиё поёш оҳаниянд. хоб стол чӯби тозай, дар болош вай дастархон клёнкаи инвай партофтагиай чӯби тозай. чанд комплекти бихоҳем дорем. марҳамат. уголок барои зал, барои хонаҳо аз тагаш мебурад, бо двухспальни кроват мешавад. 2000 сомонӣ бо муомила дорад, савдо мешавад. бо креслоҳо. марҳамат. хоб мани кресло бо манам креслои дигариш Баҳромҷон, ин 800 сомонӣ. 800 сомонӣ.
анаи креслои сиёҳ камтар содатар аст, 500 сомонӣ. Стирали мошина хоб Samsung 6 килоа 1500 сомонӣ. хоб электроплита ҳам газ дораду ҳам вай комфортка дорад. хоб 800 сомонӣ. 800 сомонӣ. Халаднико яхдонҳо дар маҷмӯъ аз 1000 сомонӣ орвика сар мешавад то 2500 сомонӣ. Дар ҳамин навор бинед кадомеш ки шумо дар маъқул шид, баъд ҳамона вай кинед, мо дар ҳамон соати минуте ки бошад марҳамат муаррифӣ мекунем, нарх мекунем, аз 1000 сомонӣ сар мешавад то 2500. кадомеша шумо хоҳон бошед марҳамат. кафолат доранд аз 1 моҳ то 3 моҳ. дар шаҳри Душанбе бурда расониданаш ройгон мебошад. стенкаи беларускӣ аз як тарафаш дверни шифонер, аз як тараф дигаш пенал меган, ба забони русӣ пенал меган. 4000 сомонӣ дар ҳолати бениҳоят хуб қарор дорад. бо муомила дорад муштарӣ. бо муштарӣ мо метавонем хоб муомила кунем, арзон кунем, хеле кам муштарӣ ба маъқул бошад марамад. хоб двухспальни кроват истеҳсоли Тоҷикистон, матрасаш медицинский 1500 сомонӣ. ҷои мешудагиаш ки дигар муштарӣ вай накунад, ташвиш нашавад. 1500 сомонӣ. инашам марҳамат двухспальни кроват 1500 сомонӣ. матрасаш медицинский. хоб шифонер 1600 сомон. шифонер 1600 сомон. бо дар навор агар ягон чизи дигар маъқултон шид, бипурсед, мо ҳамеша ҷавоб метаҳем. ягон проблема нест. шифонер хоб истеҳсоли Тоҷикистон дар худам ҳозир таҷҳизотҳо вардагиам бениҳоят хуб. мисли моҷиб беларус ки ҳам хеле истеҳсол мешавад. тахтаҳоро аз Қазоқистон ва Россия меоранд, дар ҳамин Тоҷикистон ҳамин чиз ҷамъоварӣ мешавад. 1500 сомонӣ. фақат ҳамин шишашро иваз мекунем, ҳастаи шиш иваз мекунем, тамом. хоб марҳамат шифонери 4дараи хокистаранг. хоб 1200 сомонӣ. бо муомила дорад. шифонери 6 дара марҳамат шифонери 6 дара хоб 2000 сомонӣ. 2000 сомонӣ. сервантҳои даври шӯравӣ, советский сервантҳо ҳастанд, истеҳсоли Полша. хоб 700 сомонӣ. тумучкоаш 100 сомонӣ ҳам мешавад. тумучкоаш марҳамат шифонер иборат аз 4 дара тоза заводской 1200 сомонӣ. катҳои хоб мерафтагӣ, двухспальни кроватҳо дар якҷоягӣ ҳам фурӯхта мешавад, алоҳида ҳам фурӯхта мешавад. 1500 сомонӣ. марҳамат 1000 сомонӣ. манаш 1000 сомонӣ. матрасош ба хоҳиши муштарӣ иваз карда мешавад. фарқаш нест. марҳамат. ҷони муҳтарам, пешниҳод мекунем шифонер иборат аз 4 дара мегаем, ду дари байнаш оинадор 1500 сомонӣ. марҳамат. шифонери 6 дара хоб истеҳсоли чин 1600 сомон. хоб шифонери 2 дара 500 сомон. шифонери 6 дара дар ҳолати бениҳоят хуб қарор дорад 2000 сомон. 2000 сомон. бори дигарам такрор шавад, дар шаҳри Душанбе ройгон, дар ноҳияҳо то терминалҳо ҳам ҷои мусофирбар шуна ҳамин чизҳо дастрас карда мешавад. баъд муштарӣ ба вай муомила мекунанд, бурда расонида мешавад. марҳамат. сервант рахи китобмонӣ канселярс ки барои идораҳои давлатӣ марҳамат барои ягон чизот мондан. хоб 500 сомонӣ. хоб шифонери купе меган, дарҳош роли қатӣ 1500 сомонӣ. материалаш глянс 1500 сомонӣ. дари мобайн оина дорад ва ёш ролик доранд. дар болои ҳамон релс рафтан омадан мегирад. шифонер аз даври шӯравӣ советский истеҳсоли Болгария София 4 дара болош антресол дорад. антресоли болош снимат мешавад. хоб 1500 сомонӣ. 1500 сомонӣ. шифонери 4 дара хоб истеҳсоли чин 1000 сомонӣ.
1000 сомонӣ. خب нишонаи мо муштариёи муҳтарам, адреси мо, нишонаи мо, хоб Саховат, бозори Паншер, наздик ба Телефонбозор. хоб наздик ба Телефонбозор, бозори Паншер. бори дигарам такрор шавад, бозори Паншер, мебелҳои истифодабурдашудагӣ дар назди Телефонбозор. хоб телефонҳо 98 3 5 3 7 бо як панҷи дигар. бори дигар такрор шавад, 98 3 5 3 7 бо як панҷ. дигар рақами телефон 087 654 379 987 654 379. Rahmat Kamal. Salomat bosh. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.